Саид Амини Хотамзод донишҷӯи курси дуюми донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ яке аз гирандии стипендии раиси вилояти Суғд мебошад. Вай имрӯз баробари даҳҳо донишҷӯёни болоёқат бори аввал ба маросими супоридани стипендии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода омад. Саид Амин мегӯяд, дар озмуне ки барои гирифтани стипендии раиси вилоят моҳи декабри соли ҷорӣ эълон шуда буд, довталабони зиёд иштирок доштанд. Ин донишҷӯ боварӣ надошт ки ба гирифтани стипендии раиси вилоят аъзои комиссия ӯро низ интихоб мекунанд. стипендии раиси вилоят, раиси шаҳр, стипендияи президент донишҷӯён ва мактабилмонро ба хондани илмҳо вобаста мекунад. Масалан, ҳозир бо ташаббуси асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. тӯли 2 сол боз аст ки баргузор гардида истодааст ва ин чиз ба мо водор кардааст ки ба китобхонӣ рӯ биёрем. чуноне ки мебинем аз соҳиби шоҳҷоиза аз вилояти Суғд гардиданд дар ин озмуни фуруғи субҳи доноӣ. субҳи санаи 22 май дар доираи чорабиниҳои бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон беш аз 100 нафар гирандагони стипендии раиси вилояти Суғд дар қасри ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ ҷамъ омаданд. раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода дар оғози чорабинӣ суханронӣ намуда ҷавононро ба муносибати идашон табрик гуфт. Вай таъкид кард ки саҳми ҷавонони кишвар аз ҷумла вилояти Суғд дар пешрафти ҷомеа хеле муҳим буда, имрӯзҳо давлату ҳукумат барои илмуомӯзии онҳо тамоми шароитҳои заруриро фароҳам овардааст. Раҷаббой Аҳмадзода аз як қатор дастовардҳои ҷавонони Суғд дар соли 2020 ёдовар гардид. Вай таъкид кард ки имрӯзҳо танҳо аз вилояти Суғд беш аз 2000 нафар ҷавонон дар соҳаи тиб дар Федератсияи Русия кору фаъолият доранд ки ин намунаи ибрат ба дигар ҷавонон мебошад. боиси ифтихор аст ки ҷавонони кишвар аз ҷумла ҷавонони вилояти Суғд дар таҳкими пояҳои давлатдорӣ, рушди босуботи ҷомеа ва пешбурду татбиқи сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд нақши муҳим мегузорад. бо такя ба хираду истеъдод ва мақоми ҷавонон дар ҷомеаи кунунӣ мо ба шумо чун ба қувваи муҳими ояндасоз ва тамаддунофари кишвар эътимоди қавӣ дорем. иттилоъ дода шуд ки дар миқёси вилоят 7 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ва 22 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ фаъолият мебарад ки дар ин муассисаҳо аз рӯи 130 ихтисос мутахассис тайёр карда мешавад. дар соли хониши 2020-2021 шумораи умумии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии вилоят дар маҷмӯъ беш аз 69642 нафарро ташкил медиҳад. ҳамчунин дар ҳудуди вилоят имрӯз 1267 нафар магистрант ва 82 нафар аспирантон таҳсил намуда истоданд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода таъкид кард ки пешниҳоди иқдомҳои стипендии раиси шаҳр вилоят ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавононро ба омӯхтани илму дониш рӯҳбаланд мекунад. соли ҷорӣ аз 368 нафар довталабон ки барои гирифтани стипендии раиси вилоят ба озмун ҷалб шуда буданд, 130 нафар донишҷӯёну магистрантон ва аспирантони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии вилоят аз ҷониби комиссия интихоб шуданд. ҷавононро ба якум агар илму дониш ба ишқашон бошад, илму дониш ба равона кунем. касбу ҳунар ба донишшон бошад, мана касбу ҳунар омӯзанд. соҳаи хоҷии қишлоқ ба агар ишқу ҳавасшон бошад, хоҷии қишлоқ ба бояд кор кунанд. имрӯз дар ҷумҳурӣ тамоми шароитҳо ҳаст. дар вазъияти тантанавӣ ба 130 нафар донишҷӯёну магистрантон ва аспирантони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии вилоят гувоҳнома ва стипендии раиси вилоят тақдим карда шуд. ҳамчунин дар ин рӯз ба 39 нафар донишҷӯёни болаёқат ки дар ҳафтаи худидоракунӣ дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд фаъолона ширкат доштанд, гувоҳнома аз ҷониби раиси вилоят тақдим карда шуд. гурӯҳи 39 нафараи донишҷӯён толи як ҳафта дар вазифаҳои гуногуни роҳбарӣ аз муовинони раиси вилоят то ба мудирони шӯъбаyu бахшҳои дастгоҳи раиси вилоят ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят иштирок намуда дониши сиёсии худро баланд намуданд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Тилотии Хабар.